Ассалому алайкум бачако, чӣ хеле созои хубен, саломатон, созаи коротон хубай. Давно дар YouTube набудем ва чӣ хеле ки ваъда карда будем, гуфтем ҳангоме ки ягон кас Mercedes ML брид, мо отчёт мекунем, интервюи падар ё модарша мегирем ва отчёта мардумда як бор ҳам хел бо тарзи пурра нишон метиҳем мардумда. Мошина рости гап мо сарпарастора гарантия додагӣ монда нашуд ҳамин мошин ду баробар додем, таи 50,000 подписчик ҳар як сарпараст тараф. Май ҳаматон миннатдору бардоро, раҳмати калон ки дастгирӣ кардем, раҳмати калон ки бовар мекунед, самый главный. Ва ма чанд бор аҳамият дода бошен, ҳамунҷа агар чанд қад дилата хел пур набошад, намегӯ ки ба худо қасам, Аллоҳ шоҳидай, ман мошина касе бибара метимаш. Ва мошина як бародармон ай нояи ҳамадонӣ будам, арабик нуқта д буд, нолд нуқта д нолд ҳаму брид. Ҳозир ждатш дорем, мошина гирифтем, транзит кардем, мошина берна, як бор мошина бо нишон метем. Ҳозир мошина мегирем, мегӯем шуд справка данош менависему, таваккалша ба худо мекунем. Ёдовар карданем ки мо ид якум мошин монест, мо чандта мошин додагем, ай дарвозам бридагиан, ай помирам бридагиан, ай ғармам бридагиан ва ай ҳамадонӣ якум бора ки буридестан. Чӣ гуфтанем, бурди ҳар як кас да хирсан шавем, барое ки оянда яке шумо бурд мекунед. Ва вақте ки равнодушни, як вақте мебинӣ хирсан мешавад як одам да бародарат ягон пешравӣ кеса, вақте хирсан мешавад, худованд туда метиҳад. Барои ҳамин қадр ноумед намешем. Ай пеш ман нақша дорам ки мустанга гирдам. Мустанга, ин мустанга мумкин ки ай корхонаҳои давлатӣ ва ай мақомотҳо журӣ биёрам ки биёянд, хеле честно бестанд, профессионал наибад. Мумкин ки ягон телевидениеро файрод кунем ки она шавбара дар пахши мустақим яке метавонад, яке гуфта намешавад, ҳар кор шиданаш мумкин аст. Ҳазор раҳмат ки бовар мекунед. Агар ҳам хел бовар кардан бигиред, мо мумкин хеле барои подписка оста оста хона падарка кунем мардумда. Раҳмати калон ҳаматонда. Ҳозир бо додарак меяхад додар суҳбат мекунем. Кибридагия. Ина бачако касе вай набуд. Бачако ина касое ки бовар намекардем. Ина ай ҷои? На че? Ё чорта гап зад барои мардум, ай барои ман агар ман ҳам чизо дар кор нест. Булан булан гап зад. Чӣ каши, чӣ гап шуд, чӣ хеле кардӣ? Э, ам якум рӯзи шумо сторис кардем, спонсор ҷамъ мекунем, мегирам, баъд ам видео гига баровардем, баъд якум аввал 193 та. Не, ягон чӣ маёдиш надам, аввал 193 та буд. 100% рост мегӯям. Ё ки бирем биё кем бикиш. Мурак мешавад, ка? Боз ака боло мебирем, бо гап мезанем. Биё. Ина, бисмиллоҳ бишин. Биё. Ма. Ина, скамейкот лифт ай полни. Ина. Мошин завод каги ягон буд? Мон калита. Пода тормоз мон. Вай куча. Пота газ биги. Ана пота тормоз биги. Я бор калита нам калика завод мешавад. Тамом. Тамом. Чӣ хела настроени? Чӣ хела ощущение? Ина брачка, бикиш мошинта. Ами бародаро қати ана ҳами додарак омагиян, падараш барои мардум камера мега ки съёмкаш накунед. Падара съёмка накунед. Ҳало фарқ надорад. Мега кор мекунад. Ё мо дина падар дар эфир буд ва мо се оно мепартоем. Не, даҷа падара съёмка накунед, падар дар сари стол кадом еста, просто як чор суҳбат мекунад ки бача. Тамом. Ина як каф, ду каф, ина. Намиам қатъиан додарак омадиян. Чӣ гуфтани нашуд ки ҳамин чи чизе аст холи санҷо аст барои ман вақто қасам ягон бор ягон шуморо надидам. Тоштам ина як кафе ҷа ҳама ина чӣ хела мошини те бача? Боз сета неки ту сета сета фор сета бор сумша метем. Мегирем, мерем ака, мерем. Рафта ака боло бурем, адад коғаз аямора имзо мекунем ака. Мардум ина зинда бошӣ братчика ҷон. Азор якм бора як мара вақто мошина мегиран раҳмат намеган як. Молодец, оши ҷони шава. Рафтем. Рафтем ака боло. Барои ки мо бояд този бигардем. Тайёр наки брат. На рафтеса ягон гап тайёр не, ягон чи ман намегум. Просто братан, ман медони чӣ мехоҳам? Мехоҳам ки ҳамин мардум бидона ки ман ягон касам. Не ба худо қасам, ай ба худо гуфтесам. Ман якм бора шуморо десам, ҳам хел аст. Ина ай пеши десем. Просто ина да камера пештарак биё чӣ киноэффекта? Ина ғолиб Абдуллоев, Абдулла Абдуллоев на акаш мо рост гап мусафир падараш қад суҳбат кардем ки ҳай мусафир падараш срочно файдот кардан як ҷурафт. Дар бораи честнигиш просто буд ҳамон. Честни буд, нечестни буд, чӣ? Честни буд. Ҳамин коми тон назана намефаҳмам честнигиша. Ане, оз агар ту намезадӣ мардам веро мегуфтӣ ки нечестни, ав хел аст. Ана як саволи дигар метам, ана чӣ кор мекунӣ мошина? Не, охи то ҳай кардан бул ту 3 сол дига ҳай кардан наметонӣ. Акар наметиш? Ман медонӣ мегӯм ки аренда бите. Лоиш кунам. Лоиш ки бирава. Не, лоиш накунам. Шарики ба худо безе ба. Қати шарики. Ина бародар бу худ такаши. Ами чизо да и ҷой чиш нест. Боварӣ доштӣ ки ҳам хеле чизо ҳастанд, мешавад. Ман ака рост шавгум бовар надоштам ки на ҳақиқата дидем ака. Зинда бош. Ами як чиз мегӯм, хона киҷо дай Московский да, киҷо шуда яка? Ангурбоғ. Ҳами ака ай Московский ноҳияи Ҳамадонӣ шаҳри Кулоб даром, ам хеле мешавад. Ноҳияи Хатлон. О, ай киҷо ай Ангурбоғ. Ҳами комил бовар надорӣ дар Московский, дар Развилкаи, дар Восеи, дар Қабуншаиди. Ина мардам видео тамошо кард, бира мошин дар дари хона шавад. Не ки бедзисти хоҳ нара. О, инам чӣ хел ҳами ака торт овардан, шумо ҳам торт. Чи барои табрик кунем додара. О шава. О шава дар хирсандӣ бо мегум такрорам шава, хирсандӣ як кас дар хирсанд шен ки пага дар тӯйтон ҳама хирсанд бошад. Додарҷон, ошуд шава. Дар мустангам иштирок яке мебирӣ. Пеш ай ту як бачак бурда будам, ман синфи 9 буд. Бечора станишкаша взламат кардам. Боз ман инстаграми тура мегирам дар пеши худат. Двойной идентификация гиром мекунам, номерои телефони худат қати ки чтобы он кас страничката взламат кардан натонам. Дальше уже блогери куҷа ҳама тура мешиносад. Боз бо ма тура сторис мекунем, видео да отмечать мекунем. Блогери ки ата да бо мошин мехари, бо корот соз мешавад. Ошо чава. Телефонам хеле бақад дага бугу ахир да музыка мешавад блог. Тамом. Ошо чава. Ҳазор раҳмат барои ширинӣ. Оҷия до. Парвардигор беиқбол тона кунав, Аллоҳи меҳрубон дар рӯзои хурсандия мошина ҳай кунена. Нафарое ки тамошо дорем, доимо бубуред. Аллоҳу акбар.